ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан, агар ҳам чизо шумо ҳам дошта бошед, хоҳед ки реклама кардан, марамаз сурат маълумот шуд дар рақамҳои WhatsApp-и экранмуда рӯй кунем, дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор аз киҷо хона, замин, квартира чизе қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи Дангара бо нархи арзон сирот шуданд. Хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи ноҳияи Файзобод, территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Душанбе, шаҳри Бухтар, территорияи ноҳияи Рудаки, территорияи Муъминобод, территорияи Кӯлов, Восте ва дигар тарафот. Дӯстони азиз, нархҳо бениҳоят арзон ҳастанд, ки ҳамашон нархҳои дастрас. Ва инчунин дӯстони азиз, якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар ва дигар тарафҳо квартира ҳастанд, ки бо ремонтҳои замонавӣ. А боз ҳаме кадометон ки мисол ягон чизи фурӯш дорем, хоҳем ки реклама кард, дар рақамҳои WhatsApp мо муроҷиат кунем, рекламада мемонем ва курси имрӯза бошад 116 сомону 17 дирҳам. Навор асар мегӯям марамад рафтем. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар диагностика кӯчаи деҳотӣ. Дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, диагностика кӯчаи деҳотӣ. Дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае, ки дар 10 ошона қарор дорад, 52 квадрати метрай. Дом худаш 16 ошонае, дар 10-аш қарор дорад, духонагай 52 квадрати метрай. Бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст, инчунин лифтам дӯстони азиз дорад. Дар поёнаш мағоза, пағоза, ҳама чизи лозимӣ ҳастае, ҷойи хуб, ҷойи ободӣ ва ҷойи зуд. Диагностика кӯчаи деҳотӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Квартира мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 540 000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. Хоб, ин ҳамин рақамҳои дастӣ, якумаш 33 кор мекард, дуюмаш рақамҳои 41 инашта WhatsApp доранд. Боз адресшам мегӯям шаҳри Душанбе, диагностика кӯчаи деҳотӣ. Дӯстони азиз, духонагай дар 10 ошона қарор дорад, доми 16 ошона аст. Дӯстони азиз, 52 квадрати метрай. Обсади ошхона бани як кохи термос бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва доми фасон. хоб, 540 000 мегӯям, бо савдо муомила дӯстони азиз дорад. Агар шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, дар рақамҳошон занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метавонам ва арзона мекунам. ва одамои квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан бошад, сурат маълумот шуд дар рақамҳои болобудаи 20 рақамҳои барои реклама кардан астае. Давай рӯй кунем, реклама мекунем. Лайк азен наворро то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, назди медпункти Малика. дӯстони азиз, 1,5 сотиқ мегӯяд замин, замин дорад дӯстони азиз, яъне ки 1,5 сотиқ замин дорад. Ду хона кардагӣ ҳастае, ки бо кухнӣ, тапчан, подвали себастаи ва дутаи дигар мегӯяд ҳоҷатхона. дӯстони азиз, хоб, се намуд мегӯяд дӯстони азиз, се намуд об дорад дӯстони азиз, оби шаҳриам дорад дӯстони азиз, канализатсия дорад дӯстони азиз, мегӯяд соҳибшон манолит ва барои дуюм ошона бо манолитам рехтагӣ ҳаст. Дағши хоҳем мебардорем. наздикии хона дӯстони азиз, мактаби 124, масҷид, магазин, ҳама чизи лозимӣ ҳастае ва ремонтҳои хонаҳо бо ремонтҳои замонавӣ. хоб, хона мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 455 000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. хоб, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Ина рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp шахсоне ки мехаред аз ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута марамад занг занед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем, ки дастгиритонро фаромӯш накунед. Лайкҳоро занед ва силкаи навори моро дар рафиқотон падилзаш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Дангара, дар деҳаи Офтобрӯя. дӯстони азиз, 15 сотиқ замин масоҳат дорад, ки се хона кардагӣ ҳастае, ки хонаҳо тайёрия медоред, зиндагӣ мекунед. 15 сотиқ замин, гирдаш маҳкам, се дар хона. дӯстони азиз, хоб, нархаш ҳамагӣ 120 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад, хонаҳо ремонт доранд. хоб, оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ бошад, барои аниқ кардантон дар рақамҳои поёмда занг занед, ки дар рақамҳои WhatsApp-шо нависед. дӯстони азиз, нашуд обсоча ягон чи гуфтагӣ нест, барами кадометон ки мехарем, бо ҳамаша занг зада аниқ карда, то қасу мехолиям мега алиша мешавад, марамад занг занед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, назди Унвермаг.
духонага квартира ҳастае ки дар 5 мушина қарор дорад, 46 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис. Аз хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хоб аз ҷаҳат халаденӣ дорад дӯстони азиз, стиральни машинка, газ, плита, телевизор, теплый пол дӯстони азиз. хона мегӯяд дӯстони азиз шаҳри Ҳисор назди Универмаг дом дӯстони азиз будштаги одамо зиндагӣ кардестанд. Техпаспорт дорад, ремонтош беҳтарин. хоб бо хайр дигар шахту аниқадан мегиред. нархи квартира 290,000 сомонӣ аст. боз муомила дошта дар 5 мошина духонага 46 квадрати метр. рақамҳои ҳисобшон намондагӣ ҳастем. шахсоне ки мехарем марама занг занем, маълумотҳои пурраша ки дар рақамҳошо ватсапам донатонад. то қасми хӯля алиш намеша, фақат мақсад ки харидоро занг занем. хоб дӯстон маълумот ба шумо расонид, дигар шахтон пурсем. одамое ки ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ дорен, хонаи заминӣ ки замини хӯли ки мошин, ягон техникаон компания, ягон магазин, ягон асбоб, ягон аппарат, ягон чизе ки реклама кардан бошад, дар рақамҳои боло буда муроҷиат кунед, рекламада мемонем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Ломоносов. дӯстон аз духонага квартира аст ки дар сеюм мушоина қарор дорад, 37 квадрати метр. хоб духонага дӯстон азиз бо таъмири замонавӣ дӯстони азиз, шаҳри Бухтар, кӯчаи Вализода назди Вадаканал дӯстони азиз, садик, мактаб, масҷид, мағоза, аптека ва дигар чиҳои лозимӣ дар пешаш. дӯстон аз дом мегӯяд 8 ошона аст, дар сеюмаш қарор дорад дӯстони азиз. хоб бино мегӯяд лифтам дорад, свечам ҳаст доимӣ. нархи квартира 345,000 сомонӣ назди Вадаканали Ломоносов дӯстони азиз. бо хайр рақамҳошам мондагӣ ҳастем. шахсоне ки мехарен аз соҳибшон маълумотои пурраша гирем. хайр квартира ремонт пемонт ҳамаш бо шароитҳои замонавӣ. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ ҳастай. касе ки дар маҳқул ҳастай метавонен занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Амнал, теппаи Самарқанд дӯстони азиз, маҳаллаи Роғуниё, тарафи Аманал. хеле маълумот. хоб 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагиад дӯстони азиз ки ремонтам дорад, гирдаш маҳкам. хоб нархи хона мегӯяд 200,000 сомонӣ аст, боз муомила ва савдо дорад. соҳиби хона маълумоти хонаро рости гап хеле кам мондагӣ аст. шахсоне ки мехарем бо ҳамаша аниқ карда гирем. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшо ва рақамҳои мақсад дастӣ. хоб ва 200,000 сомон нархи хона, муомила дошта тарафи Амнал, маҳаллаи Роғуниё, дӯстон теппаи Самарқанда. хоб барама занг занед. одамое ки дар навори мо агар мо хонаи маъқуле ки наёфтем шумо, дар комментария бинависед ки аз куҷо ба шумо хона дар кор растай, то чанд сотиқа, то чанд нархҳоро мисол то чанд сомона ва аз куҷо мо агар ёфтем ба шумо пешкаш мекунем. фақат шумо дӯстони азиз дар комментария нависед. ва касе ки мисол барои фурӯшӣ дорад, дар қарамои васаи мо рӯй кунад. мегзарем ба ҳафтум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Меҳробод, дӯстони азиз, деҳаи Шерамон гуфтагӣ аст соҳибшон. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки фундаментош ремикош дӯстони азиз рехтагӣ ҳастай дарун ба дарун ва документош мега 100% алишам мешава мега ба Opel Astra G. хоб сумаки нархаш ҳамагӣ 65,000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. 7 сотиқ замин, 3 дар хона фундамент дӯстони азиз. хоб деҳаи Меҳробод, хаям ки дар Меҳробод, деҳаи Шерамон дӯстони азиз. хоб алиши ва Асраҷи марамат хайр маълумотошо бухто метавонед ки аз рақамҳои поёмда занг занед гиред. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтеппа, ҷамоати Сарватӣ, Истиқлол. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст дӯстони азиз ки бо об свечам таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ҳама чиз дӯстони азиз дорад. 3 дар хона аст, дурнош мега 6 ба 20. хоб паҳмиш мега 3 ин хеле баняи калон дарун ба дарун дӯстони азиз ва осудиш мега доимӣ. хоб хайр хонара дар навор десен дӯстони азиз, бо ягон маълумот дошта, ягон маълумоти дигар агар хоҳем фаҳмидан, дар рақамҳошон занг мезанем. нархи хона 350,000 сомон аст ки боз муомила ва савдо дорад. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ аст дӯстони азиз, мо маълумотошо ба шумо фаҳмондем. ягон савол дигар боша, ягон маълумотои иловагӣ занг занед, бо арзон мешава мега срочно пул дар кора марамат тамос гиред. мегзарем ба наҳум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат.
дар деҳаи Ширин Блок. Дӯстони азиз, Ширин Блокам хеле настага ҳастам. Хоб 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки гирдванар дӯстони азиз бо сетка маҳкам ҳастай. Санг қому мақсад ки бисёр чош овардага ҳастай ва нархаш ҳамагӣ 60 сомонӣ. Шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ширин Блок. дӯстони азиз, шахсоне ки мехарен ягон маълумот хоҳен агар оиди фаҳмидан дар рақамҳои поямдашон занг занед, маълумотҳои пурра ва ҳамеша гирен. 60 мега бо муомила дошта марама шахсоне мехарен занг занед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастай дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар кӯчаи Зебунисо. дӯстони азиз, рӯпарӯи управлениyaи ГАИ. хоб 5 километр аз Гарадоб то хонара маршрути 47 дӯстони азиз мерафтай. хоб дӯстони азиз, 1 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастай, обсвет ҳастай дӯстони азиз. хоб 1 ошхона, 1 ҳаммом, гадруша, 1 ҳуҷҷатхона дӯстони азиз дар берун ҳастай. Мактаб садик мега 300 метр мега наздик. ҳуҷҷатош мега 100%. Нархаш мега 295 сомонӣ. Боз муомила дорад. хоб ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Зебунисо, аз управлениyaи ГАИ мегад наздик, аз Гарадоб 5 километр дӯстони азиз. обшим хай маълумотои пурра ҳанеша бухтон аз рақамҳои поямда мегирем. рақамҳошон мондаги тоқа суми холия мега алиш палиш намешавад. хона мега тайёр бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Нашуд сумуш мега муомила ва савдо дорад. Марҳамат шахсоне ки мехарен дигар маълумоти пурраро худтон гирем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастай дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Лангар. хоб дӯстони азиз, бохмондаша худтон мегирем. 25 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастай ки хонаҳои хай пешина шӯравияи бе ремонт дӯстони азиз. 25 сотиқ дӯстони азиз ҳавлӣ ҳастай ва бо чанд қайд дигар замини мисол корам дошта бо хайхтон аниқ мегирен. хоб кухни баня, ҳуҷҷатхона, оғӯли каҳдо дӯстони азиз ҳама чӣ дорад. хоб дӯстони азиз, нархаш мегад 160 сомонӣ ҳастай, боз муомила дорад. дар рафтори мевадиҳамдан дӯстони азиз доштай 160 муомила дорад. оиди хона дӯстони азиз, ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ дар рақамҳои поямда занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода ва арзона мекунам. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар кӯчаи Киров. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастай ки хонаҳои нав нестене ки барои зиндагӣ хоҳен мешавад. озираша дӯстони азиз мешавад шаҳри Ҳисор дар кӯчаи Киров дӯстони азиз. хоб 2 сотиқ замин 2 дархона ҳастай бо топчану баняу, ҳоҷатхонаву газхонаву ва дигар чизҳои лозимӣ. нархи хона мегад 165 сомонӣ ҳастай, боз муомила дорад. дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки хонаҳои арзон аз шаҳри Ҳисор шуда дӯстони ҳамин қадр вариантҳо шид хай ба шумо пешкаш кардем. агар бошидак бо мақсад ки мепартоем. хоб кадоми дар кинои хона маъқул ҳастай, намарама занг занед, маълумоти пурра ва ҳанеша худтон гирем. ва бозам мегӯем, одамое ки ҳамхари хонаҳои фурӯш дорен, квартира, замин, мошин, ягон техникаи компания, ягон чизи дигар хоҳем ки фурӯш дамодан реклама кардан дар рақамҳои болобуда 20-20 рой кунед, сурат маълумотам мо рекламада мемонем. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, ноҳияи Синноҳ, маҳаллаи Зарнисор, доми Мастерок. дӯстони азиз, сехонага квартира ҳастай ки дар 10-ум ошина қарор дорад, 59 квадрати метр. боб свет таъмин ҳаст. Канализатсия дӯстони азиз дорад, ремонти хуб кардагӣ. ягон кораш нест дӯстони азиз, мақсад ки ягон агар такси электромобилам дӯстони азиз боша мега алишам ҳамин хел вариант ҳаст. хоб дӯстони азиз, нархаш ҳамагӣ 325 сомонӣ ҳастай, боз муомила ва савдо дорад. дар рақамҳошонам ватсапам дорад дӯстони азиз, 325 бо муомила дорад. шахсоне ки мехарен, ягон маълумот хоҳен оиди мақсади квартира фаҳмидам, марҳамат занг занед. ва касоне ки дар навори мо агар бошед чӣ хеле гуфтам, хона, замин, квартираи маъқуле ки наёфта бошен, дар комментария нависед, мо гуфтагии шуморо пешкашто мекунем. шумоам лайкора занида ҳастона фаромӯш накунед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи